бидуни раводид барои кор ё таҳсил ба Русия ворид шаванд. Дар хеле масъалаҳое ки мехоҳем бо ман ҳамсуҳбат бошем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат то охириша гӯш кунед. Нафарҳое ки мехоҳед дар шаҳри Москва пеши стоматологи тоҷик равед, номерош мебурояд, зангаш бизанед. Духтури дандон бародари тоҷикмон тамоми намуди проблемаҳои дандона иншааллоҳ ки буд мекунад. ҳатман аз номи ман муроҷиат кунед. ҳукумати Федератсияи Русия барномаи таҷрибавии санҷиши қоидаҳои вуруд ва хуруҷро барои шаҳрвандони хориҷӣ то 31 декабри соли 2027 тамдид кард. марҳилаи дуюми таҷрибавӣ феълан идома дошта, дар он шаҳрвандони хориҷӣ дархостҳои электрониро барои вуруди ба нақша гирифташуда тавассути барномаи мобилии портали ягонаи хидматрасониҳои давлатӣ пешниҳод менамояд, хабар дод намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар қарори мазкур муқаррар шудааст, ки аз 1 июни соли ҷорӣ барои хориҷиёне ки нақша доранд бидуни раводид барои кор ё таҳсил ба Русия ворид шаванд, мақсади вуруд бо маълумоте ки дар хости онҳо мавҷуд аст тасдиқ карда шавад. яъне бигем ки ҳамин мигратсиони картае ки шумо вақти ба Федератсияи Русия ворид мешавед, ҳамин чиза мехоҳанд ки электрони кунанд. Электрони гуфта чӣ хел мешавад? пеш аз вуруд шидан ба Федератсияи Русия шумо тавассути ҳамон портал мисол медонед заявка мемонед ки шумо фалон шаҳрванд ҳастед ва бо ҳамин сабаб ба Федератсияи Русия ворид мешавед. ҳозираш ҷайи хеле шидагӣ нест, лекин қарор қабул шидагӣ ҳастай. мақсади гап ки чӣ хеле мо гуфтем аз моҳи июн таҳти амал қарор мегирад. ибоди информатсияи нав хостем ба маълумоти шумо бурасонем. комментарияҳоро мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунем. алиҷон нависонда: ҳака илтимос ҷавоб диҳед. патентам анулиро чидай. худам намедонистам. қапидану видварения кардам. 15 рӯз срок додам барои баромадан. ай Россия, вақте ма бром чанд қапас метавонам биём патенти нав гирам. видварения карда бошанд, яъне ки шуморо запрет навоез кардагӣ ҳастанд. кае ки муҳлати запретон кушода шид, баъд метавонед. Омина нависонда: салом ака. депорт кардан ай Россия, хона надорем. айбан қарз дорем. моро ёрдам кунед. иҷора мешинем. дар хеле масъалаҳое ки мехоҳем бо ман ҳамсуҳбат бошем, метавонед ки дар инстаграми ман бинависонед. ина номи инстаграм мебурояд ва суҳбат мекунем, сари як мақсад меоем. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака. даъваткунӣ ба хизмат тамом шуда ё ин ки не? ҳозирашда тамом нашидай. агар ки ба анҷом расид, баъдан мо видео мекунем насиб. сабур нависондае: салому алайкум ака. як савол дорам. ҳамин дар Тоҷикистон призофи баҳорӣ чанд фоиз план иҷро шидагиа? ҷавоб диҳ акаҷон. дар умум бигирем то имрӯз 90% нақшаи даъват ба хизмат буд шидагӣ ҳастай. як нафари дигар нависондае ки тамоми мардуми тоҷика худованд нигаҳбон бошад. мақсади гап дар бораи ҳамин обхезиҳову селхезиҳо гап задаи нависондай. ҳама каса дастаҷамъона дуо мекунем ки худованд ватани азизи мо тинҷу ором бошад ва худованд кунад ки халқи тоҷик, миллати тоҷик доим дар паҳлӯи якдигар бошему дар рӯзҳои мушкилӣ якдигара хуб дастгирӣ кунем. доим дар ҳаққи ватану миллат ҳар яки мо дуогӯ бошем, беҳтарин мешавад. зинда ва сарбаланд бошен. видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. саволҳо бошад дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.